Салом духтарако из мода корейская кухня қарор дорем ва давидим расид ки скоро мо Корея мерем. Аввал Корея пеши мо мебиёяд барои кушодашавӣ, баъд мо ҳамчун меҳмон уҷа меравем. Ма гуфтем беҳтар қавм тараб анъанаву традитсияи шинос шавем. Ана касоне ки ҳолиам фикр доре кор накардасе марҳамат рақамо дар рӯи экран бинависе оиди кор машморо пурра мефаҳмонам. Дар ин ширкат расход нест, доход мегирӣ фақат тамом. چیه کاری شرکت؟ یا پسته میخری زود نه یا که آینه یکون پسته توصیه که تمام تده مبلغ گذاشتن میگیره آیدی معلومات پره رقمو ده بنویسید. انا دخترکو شما айхона шишта тавсия мети мардум да продукция атомира ва ё мисол омада ами борошона аймо мегиран бонусо шумо да ойлик мегзара шумо берун намеброин просто да хона шишта дар бораи ширкати атомӣ наздикотонда нақл мекунен мефаҳмонен ягон борша истифода бурде дар бораш маълумот месе ва ё ки харид мекунан ягон чи шумода бонус мегзара анаму бонус пул мешава ойлик мешава бо командатон калон шуд шумода маошҳои зиёдтар мегзара бихоҳи ранги мо пул кор кунед духтарако ман айнол сар кардагӣ ман ҳеҷ вақт кори анам хелида кор кардагӣ нестам просто рақамҳои рӯи экран бинависе группаи корида бидроен оиди кор маълумоти пурра мегирен духтарако. салом алейкум дӯстони азиз амакаса сӯзе тенҷед ана давоми видеора ждат доред лекин пешаи давоми видео бугум ки чӣ гап бошид хулоса да ҳамун туй дӯстои азиз яке ай меҳмонои мо чӣ кадак ҳоли уҷашта шумо нарасидем ки дар ин серия бинем уҷаша дар пеши дар оз ман ҳамун видеора мемонам шуморо бинем дар пеши дар шамшер мондак вай меҳмон буд дар пеши дар шамшер монд барои домод омадан барои биромаданаш анадон сатсмаё қамондан 1000 рубла баъд амира манижа сторис кард сторис рафт парвиз тв дӯстои азиз ва парвиз тв рафт ба вкд ай вкд ба танзим чӣ хаде ки медоне қонуни танзим дар тоҷикистон амал мекунад соли намечандам ва танзим баъди туй занг зад файрод кард гуфт ки занг зад манижа гуфт ки рафтем қатъим хай ман рафтам гуфтан ки шумо қонуни танзима вайрон кардем хай мо гуфтем чӣ кор кардем мо ягон кори зиёдӣ накардем бафта ки хай инам хали шамшер карочи мондем мо гуфтем ки чӣ ба шамшер мумкин набуда хай анъанаи дигарои хутон нағза как медонед духтаро чизи мо нест лекин ба вай гуфт хай хусру фаҳмонда монда гуфт ки не шамшер да гап нест гуфт дар сари он ки шумо пул мақсад талаб карден ай домод тарафи домод шумода пул дода ба гуфт ки шумо пул талаб карден пул часпонӣ ҳама намудуш дар қонун ман шидаге чӣ дар рақоса мечаспонӣ чӣ мечошӣ любой хелаш маънай гуфт шумо дар инамин пункт ромадагиай карочи қонунат шумо дар инамин пункташ вайрон кардаги яъне ки пул часпонӣ мумкин нестай хай гуфтем фаҳмидем мо гуноҳмона ба гардан мегирем хай меҳмон кард гуфтем хай мега дар хонаи шумо шудаги як меҳмон кард резмон кард шумо в ответе туи шумо хулоса протокол кардан манижара протокол хай бо дар оянда маълум мешавад ки чӣ ҷаримае ва огоҳияе чизе ҳастай худшон чӣ мекунанд меган ана баъд дӯстои азиз гуфтаним ки танзима вайрон накунем мисол яка сабаб мешавад ки шумо мефаҳмед ки реально хеле коро мумкин нест ин кор хай реально мумкин набуд и вообще дар расму русуми мо намедроя ай ҳам кинои турецки дидиян ай куҷо дидиян ман намедонам дӯстои азиз хеле хай шид кори шидагӣ шид дӯсто ана ин видеода ман тоқа ҳамун фрагмента мемонам ки чӣ хеле шид ҳами кор ва шуморо гуфтанем духтарако занҳо умуман касоне ки маърака доре танзима вайрон накунем ки қонун як гала ҷавобгариҳо дора шуморо ба ҷавобгарӣ мекашанд агар вайронаш кунем ана дӯстои азиз лекин пешай ту мо ҳама вай чиёра риоя карда будем да аммо ая ҷамоат оиди туи гузаронданам қонуни танзима карочи чанд қас мебиёд чӣ ҳамаша пурсида будем коғазакшам гирифта будем ана барои ресторан коғазака гирифта будем ки мисол ҳамқа одам мебиёя мисол нарушения намешава не ки омада да ҳамин ҷаш ҳам хеле коршид ана баъд дӯстои азиз
واسه همونجاشم میمونم تماشا کنین. انا توی دوستای عزیز بگه دبو دوامشم میمونده. دوامش ده دیگه یگان قانون ویران کنی نشید. هوای هم دوستای عزیز منجا اگر پوبلیکاسیا نمیکرد دستوریسش نمیرفت بر بیسته. انا حالی من نبروورده بودم خیریت اولو چیردی من اینترنت نداشتم که نبرووردم. انا برای همین دوستای عزیز ویدیو رو تماشا کنه. انا میکارو رو تکرار نکنه. پول چسبونک رقصه تو دستوده. اما این در قانون من کداشتگیه. فهمیدین؟ این ویدیو رو تماشا کنیم بگرده و دوامی توی تماشا میکنه. توی حالی چند چست دارم. پرسیدنی دوستی خود عیبش نبوده که هر ساعت هر زمان هر روز بیا شهامت شهامت شبت شب ناز آمد اشبازی شب روی ای راهی دراز آمد شهامت شهامت شبت شب ناز آمد اشبازی شب روی ای راهی دراز آمد شهامت شهامت شبت شب ناز آمد اشبازی شب